салом алейкум дӯстон. Паплини туркӣ купра паплин ранги ипекҳои туркивори просто паплиниша либош 250 сомон дастсафка ба ҳама ҷоро дорем. дӯстон тамошо кунед, бо диққат 10 ранг дорам. сангдоршам ҳастай, сангҳои серсангшам ҳастай. Бо диққат тамошо кунед, беҳад материали хубай, пахтаи тоза, беҳад качешон качеи нағзай. Бо касоне ки паплини Туркия пӯшидагиам бо медонанд. И паплини купраша белмандо нео купраша беҳад мулоимаке хушрӯи мисли ипеквория. Шушта дӯстон мепӯшен, ягон хеле пад намезанад, ҷин намешавад, рангаш намерад. Гарант хади беҳад каче нағзай дӯстон. Кас кардем ватсапда нависед, дастсафка ба ҳама ҷоро дорем. Сангдоршам дорем, сангдорш 5-6 ранг мондагӣ. Оянда ҳамаи рангшаро санг мезанем. Бо диққат тамошо кунед, қариб 2 пачка санг рафтагӣ. Ҳамаи гурӯжда санг дора. Сангдорш 350 сомонай. Дастсафка ба ҳама ҷоро дорем. Касе ки заказ карден, дар описаниеи видео номерои телефонам, номерои ватсап, рангша интихоб кунед.